дорухонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. Ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. Так филм пешниҳод кардам ва меган номша дуруғ мондӣ. Ман метавонам бо фамилияи Сафарзода, яъне зодақати гражданини Россия гирам. Акай доди худо мара айкор сир мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки мо гуфта будем як филми кӯтоҳмуддат пешкаши шумо мекунем дар канал биромадагӣ. Аллакай касое ки тамошо кардагӣ нестанд, як видео пештара ҳамира тамошо кунен. Номи видео ҳамихели нависондагие ки доди худо мара кор сир кард ва филми тарбиявие. Бидроен тамошо кунен ва ба дигарорам равон кунен то дар оянда мо ҳамихели роликомона зиёд кардан бигирем. Мо имрӯз як ахбороти нава ба шумо пешкаш мекунем ва комментарияҳоро мехонем. То охири видео ба ҳамин хотир тамошо кунен то ба саволҳои худ ҷавоб бигирен. Ва касое ки ба Федератсияи Россия рафтаниян, пеш ай рафтантон аввал виесона проверка кунен ки депортен ё ки депорт нестен. Чунки айни ҳол бисёри нафарора обратно гардондесиян ай Россия. Ба ҳамин хотир касе ки мехоҳад проверка кунад ки виездаш кушода ё ки маҳкам, дар рақамҳои WhatsApp рӯи экран дастай бинависонен виезди шумора проверка мекунад. Баъди проверка кардан метавонед ки бирен баъд билет бигирен. Ахбороти мо оиди Лавров Федератсияи Россияро барои боз кардани маркази муҳоҷирон дар Тоҷикистон гуфт талош карда истоданд. Роҳбари вазорати хориҷаи Русия фарқи аслӣ миёни муҳоҷирони иттиҳоди давлатҳои мустақил ва шаҳрвандони кишварҳои дигарро ки барои кор ба Русия меоянд гуфт. Яъне ки роҳбари вазорати корҳои хориҷии Федератсияи Россия дар ҳамин мавзӯъ сухан гуфт ва қайд намуд ки барои боз кардани маркази муҳоҷирон дар ҷумҳурии Тоҷикистон талошҳо карда истоданд ва маркази тоҷикон, маркази муҳоҷирон дар ҷумҳурии Тоҷикистон кушода карда мешавад. Русия исрор дорад ки дар Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон марказҳои омӯзиши муҳоҷирони корӣ ифтитоҳ шавад. Дар ин бора Сергей Лавров, вазири умурии хориҷии Россия, дар ҷаласаи Думаи давлатӣ таъкид кард ва гуфт ӯ маҳз шаҳрвандони ин давлатҳо бештар барои кор ба Русия меоянд. Яъне ки давлатҳое ки мо гуфтем Қирғизистон, Тоҷикистон ва Узбекистон бештари шаҳрвандош ба Федератсияи Россия азбаске ки сафар мекунанд. Ба ҳамин хотир Сергей қайд намуд ки дар ҳамин давлатҳо марказҳои омӯзишии муҳоҷирон кушода карда шавад. Дар марказҳои махсус хоҳишмандони кор дар Федератсияи Россия забони русӣ ва қонунгузории кишварро пешакӣ меомӯзанд. Яъне ки як дастгирии бениҳоят хуб мешавад дар ҳоле ки марказҳои омӯзишии муҳоҷирон кушода шавад. Агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон пеш ай рафтанашон метавонанд ки хоҳишмандо рафта дарс биомӯзанд, аз қонунҳо бохабар бишаванд то чӣ хел рафтор кунанд, чӣ хел зиндагӣ кунанд, чӣ хел кору фаъолият кунанд дар Россия ва забони русиям дарсшон метиҳанд пеш аз рафтан. Ва инчунин қайд намуданд мумкин аст ки баъзе ҳодисаҳое ки муҳоҷирон мувоҷеҳ мешаванд боиси вокуниши эҳсосӣ дар ҷомеа мешавад. ҳамзамон зодагони ин кишварҳоро дар Русия бо он нафароне ки бо Имороти Муттаҳидаи Арабӣ ё Қатар ба кор мераванд муқоиса кардан мумкин нест, гуфт сарвари ниҳодии дипломатии Федератсияи Россия. ва ёдовар шуд шахсоне ки аз иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Федератсияи Россия меоянд қаблан бо русҳо шаҳрвандони як давлат буданд. барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд.
хулиган нависонда. Салом алейкум акаи Сорбон созен. Ҳамун квота фақат барои студентҳо ё ки ба меҳнати муҳоҷират омадагие. Илтимос дар бораи ҳамин маълумот медодем. Чӣ дар кора испориданда? бале бародари азиз, танҳо барои донишҷӯё мебошад. Касое ки мехоҳанд ки магистратура ё ки бакалавр дар ягон донишгоҳҳои Россия идома битиҳанд, ба воситаи ҳамин квотаҳо метавонанд ки таҳсили худшона дар яке аз донишгоҳҳои Федератсияи Россия идома битиҳанд. Файзов Шаҳбоз нависонда. Саломат бошед акаи Сорбон, худо нигаҳбонатон бошад. Ҳамин аз як хона 2 нафара дар як сол хизмат мебаранд. бале, дар ҳоле ки зиёда аз 3 писар боша, яку як бора 2 каса ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунам бародар. Умедҷон нависонда. Билет ба моҳи феврала чанд сум боша? Пешакӣ раҳмат. Дар мавзӯи билетҳо моҳи феврал кишид, соқу саломат бошем насиб. Баъдан видео мекунем, гап мезанем. Пешакӣ ҳичи гуфта намешавад, чунки нархи билет ҳар рӯз ва ҳар соат қимату арзон шидан мегирад. Абдуллоев нависонда. Салом акаи Сорбон, чанд бор менависам, ҷавоб наметӣ. Ман ба патенти Москав дар Казан кор кардам. 2000 рубл штраф кардан, баъд депортум кардан. Ҳамин да авф дохил мешава қонун шикани кӯчакай. Ҳаминам илтимос ҷавоб те. Агар ки ба воситаи ҳалномаи суд депорт шидагӣ бошӣ, дар авф дохил намешавӣ, бародари азиз. Сафар Акмалов нависонда. Акаи Сорбон, ман якаписар ҳастам. ҳуҷҷати якаписариро дорам. Билети ҳарбиро бепул гирифта мешавад. ҳамун ҳуҷҷате ки ту гуфтеса, ҳавай ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ту мешавад, бародари азиз. Вақте ки ҳуҷҷати якаписарӣ дорӣ, ба ту дигар лозим нест барои озод шидан аз хизмат ягон ҳуҷҷати дигар. Дилшод Ашуров нависонда. Салом акаи Сорбон, ма виднажители свада ҳуҷҷат споридагиам. ҳоли нагирифтам. Милитсияҳо ҳақ доранд аз ман патент талаб кунанд. ҳамин хелҳамшидагия илтимос ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. бародар азиз, худат гуфтаи ки ма споридагиам вале нагирифтам. Бале, то вақте гирифтан, та агар мигратсиони картаи работа боша, то бояд патент дошта бошӣ. Вақте ки ҳуҷҷата дастрас кардӣ, дар дастат гирифтӣ, баъд аз ситонидани ҳамун маблағ озод мешавӣ. Комрон Каримов нависонда. Салом алейкум ака, иншааллоҳ ки хубен. Ака, қонун биромад ки баъди соли нав нархи патент 5900 рубл мешава Москвада. Не ки ма картам қати споридам 5341 рубл гирифт. ҳамира мефаҳмонден. бале бародар, қонун биромад, қонун иваз шид 5900 рубл. ба фикрам ки ай моҳи феврал ҳамқадар маблағ меспорем. Барое ки бисёри нафаро дар моҳи январ вақте ки споридан ба нархи пештараш споридан қабул шид. Дил нависонда. Салом ака, ман метавонам бо фамилияи Сафарзода, яъне Зода қати гражданини Россия гирам. Илтимос ҷавоб диҳем. Пешакӣ раҳмат. ҳозир мешава. бале, вақтҳои пеш иҷозат набуд якчанд муддат, вале айни ҳол иҷозат додагӣ ҳастанд. бо фамилияи Зода метавонед ки шаҳрвандии Россияро бигирен. дар ҷойҳое ки метриска алиш мекунен ё паспорт мегирен дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамунҷо да аҳамият битен ё ки фамилия иваз мекунен, ҳамунҷо да шаҳрвандии Федератсияи Россияра касое гирифтагианд ки фамилияи Зода доранд ва барои намуна суратҳои ҳавайёро задагианд, суратҳои ҳуҷҷатошон. ин чиза бисёри нафаро мумкин дида бошанд. Бобоев нависонда. бародар, ҳамаи депортҳоро кушодиянд ё не? То кадом моҳ бояд депорт кушода шавад? 120 000 шаҳрванди хориҷие ки депортошон кушода шид дар қарор омадагиам хе, мумкин дар муддати 2 моҳ, 3 моҳ ё ки 4 моҳ ҳамин қадар муддат кушода шаванд. як бора ҳамаи вай кушода намешавад. Комрон Шарипов нависонда. ҳамин комментарие ки ҳамин бародар нависондагия, бисёри одаморам нависондагиянд дар мавзӯе ки ман як филм пешниҳод кардам ва меган номша дуруғ мондӣ. ма номи аму ролики тарбиявира номша нависагиам ки Доди Худо бесабаб мара айкор сир кард ва дохили видео медрой ролик сар мешавад. дар ҳақиқат ҳамин хелае ки акаи Доди Худо мара айкор сир мекуна ва ба ҳамин сабаб бисёри нафаро нависиянд ки та чӣ ба номи видеота дуруғ нависондаӣ. ман ҳайрон мешавам ки дар куҷои ҳамин дуруғ нависондагиай. ба хотире ки ролика тамошо карда бошӣ, камтарак ба ақл бошен, камтарак ба мафкура бошен, мефаҳмем ки гап сари чӣ мерава. ҳолон ки ролик ба номи мондагии ҳамин 100% дурустай. илтимос мекунам комментария накунен, хубуш тамошорам накунен, ҳамин хеле суханон нанависонен, чунки мара қаҳр барои чӣ мекуна? барои амун мафкураи пасти баъзеи шумо
барое ки сарфаҳми ном намерен, сарфаҳми гапи одам намерен ки дар уҷа чӣ гап рафтестай, барои чӣ хеле ном мондагиай. Ва ҳазор раҳмати калон касое ки комментарияҳои хуб нависондан. Худо розӣ боша бо рӯзҳои наздик хеле ролики тарбиявӣ пешкаш мекунем ва кӯшиш мекунем ки ақаллан дар як моҳ якта ё ки дета ҳамин хеле роликҳо дар каналмон бипартоем. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.